салом алайкум дӯстони азиз, марҳамат 8 сар бузи фурӯшӣ, 5 та модбуз, 2 дона така, 1 дона сирка. моло қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ. касони харидори аниқай марҳамат занг занед. тамошо кунед. ава нархош боша 1450 бо савдо мешад. дастафкам дора. касоне ки харидорай марҳамат номерор мемонем занг занед. 2 донаш такай, 1 сиркай, нем сафед сиркай, ана миён сафед такай, яъне сиёҳи гӯшош сафед такай, дигош модбуз. моло молои ёш барои мол кардан.